ба студия тақдим мекунад. занону духтарони ҳунарманди ноҳияи Хӯросон ба консервакунонии сабзавоту меваҷот машғул буда ба зимистони дар пеш истода омодагӣ ҳамаҷониба дида истоданд. Дар натиҷаи корбарии дурусти масъулини дахлдори ноҳия ин тадбир дар ҳамаи ҷамоатҳои шаҳраку деҳот хеле хуб роҳандозӣ гардида, сокинон аз имрӯз барои фардояшон маводҳои ғизоиро захира менамоянд. холаи Раъно ба ҳамаи фарзандону келинҳо ан ҳамин тавр консервакунонии меваю сабзавотро омӯзонидааст. мисли оилаи Ашуруфҳо дар ноҳияи Хӯросон дигар занону бонувон низ аз меваҳо шарбату мураббо ва аз помидору бодиринг, булғорию боимиҷон ва дигар сабзавот хӯришу ғизоҳои гуногун омода намуда барои зимистонгузаронӣ захира намуда истоданд. ай бозоро намехарем, ай хумон истифода мебарем. мақсад бо хештавороду метеем, тақсим мекунем. бонувони ин хонадон бо ҳамаи консерваичо бо хабар шуда қариб зиёда аз 300 банкаро барои зимистони худ омода сохтанд. занони ноҳия аз ҳосили заминҳои назди ҳавлигиашон самаранок истифода бурда, аксари онҳо барои консервакунонии сабзавоту меваҷот қариб ки аз бозор харид намекунанд. барои 2 сола захира намудани консерваҳо ва инчунин тамату варениҳо ки аз ҳисоби худи заминҳои назди ҳавлигӣ ва хоҷигиҳои деҳқониҳое ки мардуми мо доранд аз онҳо захира карда истоданд ки 2 соли хешро бо инҳо маҳсулотро таъмин кунанд. бонувони ҷамоати деҳоти ғалаобод аз ҳар вақти дигар имсол ба зимистон омодагии ҷиддитар дида истоданд. агар солҳои пешин 100-150 банка маҳкам мекардаанд, имсол бошад то 200-300 адад консерва захира карда истоданд. барои захира намудани ҳамин маводҳои хӯрока имрӯз занону бонувон бисёр ҷалб карда шуда истоданд. ҳавасманданд онҳо. ба кадом хонае ки ози ворид нагардид, машғули ҳамин коранд духтарон. занону духтарони вилояти Хатон ин шаб рӯз хело ҳам сертараддуд ҳастанд. ҳарчанд онҳо садҳо адад банкаҳо консерва кардаанд, аммо ҳамоно тасмим доранд ки бо пурра пухта расидани ангур, биҳӣ ва хурмо боз ҳам мураббою нушоба омода намоянд. худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, ноҳияи Хӯросон, ахбор.